ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom DJ. Айни замон дар Гипразем қарор дорем, назди бозори Вориси Сомон. Дар инҷо бозори Вориси Сомон, дар инҷо бошад мактаб ва болотар деҳқонбозори Гипразем. Ва аз ин тараф дӯстони азиз, ҷои канечкаи маршрутаву автобусҳо. Хонаи имрӯз ҳамон дар ман ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёр гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 10 ошона иборат аст. Хонаи имрӯз ҳамон дар 9 ошонааш ҷойгир мебошад. Ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага бо масоҳати 92 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошона иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо чӣ хеле ки мебинед прихожа, коридори калон, ҳоҷатхона, ҳаммом, ошхона ва дар инҷо бошад якум, дуюм ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳоҷатхона, система вентилятсия ҳаст. ҳаммом, ин ошхона дӯстони азиз. ошхона трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад, витишкаам ҳаст. Хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона таъмир дорад. Таъмираш ҳам хуб аст дӯстони азиз. ва ин дуюм ҳуҷра, ҳуҷраи хоб, яъне спальня мебошад. ва ин дӯстони азиз сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад. пад абой тайёр аст, фақат абой мечаспонед, ламинат мекунед, тамом дӯстони азиз. дигар чизош таъмир дорад. хона дӯстони азиз дар Гипразем ҷойгир аст, назди мактаб ва бозорчаи Вориси Сомон. деҳқонбозорам дар наздикии хона ҳаст. нархи хона бошад 581 000 сомонӣ, 53 000 доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Dom DJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. се хонага бо масоҳати 93 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои новостройка бо ҳамаи чизу чораш. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.